қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. шер дар ҷойи гов. марди рӯстоие поёни рӯз пас аз кору талош гови худро ба тавила овард ва ӯро басту рафт. пас аз он шере омаду говро хӯрд ва дар ҷойи ӯ нишаст. ҳамчунон шаб соя афканда буд, рӯстоӣ вориди тавила шуд ва ба тарафи гов рафт. даст бар бадани шер мекашид ва гумон мекард, ки ҳамон гов аст. шер бо худ мегуфт: агар рӯз буд ва медид даст бар бадани кӣ мемонад, аз тарс заҳрааш метаркиду мемурд. ин густохӣ ба хотири ҷаҳлу нодонии ӯст ва ин ки намедонад бо чӣ касе тараф аст. эй азиз, масали мо одамон низ мисли он рӯстоист. мо низ чун азамати Худоро намешиносем, дар баробари ӯ густохона гуноҳ мекунем. Намешиносем он Худоеро, ки чун номаш бар кӯҳи Тур бурда шуд, кӯҳ муталошӣ гашт.